ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчананд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, шумо хӯн агар реклама кардам, дар рақамҳои ватсапи экранда рӯй кунем, дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор мо чӣ мошин қабул кардем, чӣ мошинро рӯй кардам ва шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, ҳаста камази фурӯшӣ бо нархи арзон срочно. Ҳаста дӯстони азиз BMW X5 бо нархи арзон срочно. Ҳаста Kia Optima корейский дӯстони азиз. Ҳаста Opel Duty, яъне ки Opel Vectra B сотка. Ҳаста Daewoo Tico бо нархи арзон. Toyota Corolla 1, Hyundai Avante, Daewoo Matiz дӯстони азиз ҳаста. Opel Caravana ҳаста, Leganze дӯстони азиз, Daewoo Leganze, ВАЗ 2107, Hyundai Porte, Opel Sedan, дӯстони ҳаста мошинаи советский ва Lexus RX ҳам ҳаста дӯстони азиз, нархҳои арзон катӣ. Ва курси имза бошад 117 сомону 50 дирам. хоҳиш мекунам ки лайкро разонед ва навора палиташ кунед ва мегзарем ба навори имза марамат рафтем. Мегзарем ба якум техникаи фурӯшӣ. Дӯстони азиз, камази фурӯшӣ ҳастае ки срочнаи камази фурӯшӣ алиши ба мошини майда мешавад. соли бароиши камаз 1990 ҳастае дӯстон, ки камаз хеле ҳастае ки як дастгаштиса камаз мегӯяд беҳтарин ҳолат дӯстони азиз, озин маълумотша ҳамаша фаҳмода метавем. Дӯстони азиз, балонош соз, дӯстони азиз, балонош соз, балонои корӣ алиш ба мошини майда. Мошина мегӯяд нав пол ниход мегӯяд мотор кардаги аст, яъне ки гилза, поршин ҳамаша дӯстони алиш кардаги аст, мотор кардаги астам. Радиатори мега айдулан аст дӯстони азиз, мостош мега соз дӯстони азиз. Агар хоҳем як краскаш мекунем, ахи соза як мошини корӣ, агар шумода мақсад ки фор агар ҳолаташ хуб дӯстони мошини корӣ, ҳар рӯз мақсад ки рафта омадаса бор меорад дӯстони азиз, мошин бор мақсад кория. нарша мега 80 000 мегем, бо муомилаи хуб мекунем, мошини қарор дорад дар шаҳри Бухта дӯстони азиз, дар шаҳри Бухта Қурғанда дӯстони азиз, 80 та бо муомила доштаем. алиши ба мошини майда кати ҳамин хел варианта мешавад дӯстони азиз. мотор нав кардаги дӯстони азиз, гилза поршин алиш кардаги, радиатори мақсад айдулам, мостош дӯстони азиз соз, ай мақсад ки бо дигаша рафта аз пеш бинем. ин ҳами рақамҳои мегафони ҳисобшунаи рақамҳо ҳам кор мекунам, дар рақамҳошон ватсапам пайваст дорам. Марама занг занед, дигар маълумоти аниқ ва пурраша аз рақамҳошон гирем. мегзарем ба деми мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Kia K5, Kia Optima, ҳар гуна мегӯям дӯстони азиз, Optima K5 ҳар дашта як чиза, фақат ки истеҳсоли корейский ва Америка дорам дӯстон. Kia K5 Optima. соли бароишаш 2013 чанд моҳагӣ ҳастае, қариб ки 2014 дӯстони азиз. суифориш бензин газа, гази Евро 4 дорад. объёмаш 2 дӯстони азиз, 2 простой, мақсад ки турбо меган. коробкаш автомат, свети сафед, краскаш нав. дӯстони азиз, мошин як сола ҳуҷҷат кардаги нав, як сол ҳуҷҷат дорад. утилизатсия гузаштагӣ ҳастае. 4 та балонош пачка дӯстони азиз, мақсад задни камера у хеле чор надораду, неки запаска паска дора мақсад, мошинча чотка. балонош нав, кондитсионер дор дӯстони азиз, печкаш кор мекунад, краскаш нав, салон тоза дӯстони азиз, хадавоиш камтар кор дорад, мақсад як задни камера мезанед дӯстони азиз, инами печкашам камтар мешӯен, ҳам хи кор дорад дӯстони азиз, як хадавои пешинам хеле меличовка кор дорад. ва нархи мошина 79 000 сомон гуфтааст, яъне бисёр не камтар арзон мешавад, не ки илтимос бисёр не, ин худаш нархи арзон будаги аст. ҳамира нархоша бинед, мақсад ки ай 90 000 болоанд дӯстони азиз, мошина бо свети сафедаш бо ҳамиш зурае. нархи мошина чӣ хеле гуфтам, 79 000 сомон, бисёр не, барои кам кардан харидор камтар арзон мешавад. ба телефон чанд мешавад, ин хел мегӯяд нагин, омада мошина ай пеш бинед, мошин дар шаҳри Бухтар, кам кардан харидори мошин, биё мошина ай пеш бин, маъқул шуд, савдо кун, ба телефон савдо накунем. рақамҳои дастишон кор мекунад ва рақамҳои ватсапшон дар ҳамин номеро, марама дигар вариантоша бухтон дар рақамҳошон мақсад ки пешкаш кунед. то қад дӯстон аз сумми холӣ марама. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, BMW X5 солҳои 2001, суифориш дизел, мотор 3.3, коробка автомат. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 4 балон мега нав, хадавои дӯстони азиз кор дорад. хай бу дигаша мотори коробка ва кузуфа рафта аз пеш мебинед. техническа дӯстони азиз, технически мошина рафта аз пеш мебинед, ба телефон намешавад. нархи мошина мега 55 000 мегем, бо камтар арзон мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. рақамҳои мегафони ҳисоби шумодаги аст, рақамҳо кор мекунад, дар рақамҳошон ватсап доранд.
BMW X5 2001 сол дизель дӯстони азиз, мотори 3 коробка автомат. Рақамошо мондаги аст. Ягон савол томоша ягон маълумотои иловагӣ марама занг занед. ва одамое ки мошинаи фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсул хоҳем ки реклама кардам, дар рақамҳои боло буда 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram дорад. Мақсад мошинаи хонаи, заминаи, квартираи, ягон техника, ягон чизе ки барои реклама карда барои фурӯш кардан, марамат роӣ кунед, сурат ва маълумотша мо реклама дам. Имони хоҳиш ки лайкҳоро занед, наворо то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Vectra B, Opel Duty. соли бори 2006 сол аст дӯстон ки сӯзишвориш газ бензин, мотораш 1.8 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мега камбудиш мега нест, мошин соза 10 моҳи дига мега танировка дорад. 10 моҳи дига мега ҳуҷҷат дӯстони азиз дорад, танировкаи 50%. 10 моҳ ҳуҷҷат. Мотораш мега 1.8 қабрба, инам хеле свет, дискои худаш, балнош соз. нархи мошина мега 48000 мегем, бо камтар савдо мекунем. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. нархи мошин чӣ хеле худ 48000 сомон аст, боз муомила доштаем. оиди мошин бохоҳед маълумотои иловагӣ, ягон саволои аниқтартон аниқ кардан дар рақамошон занг занед, дар WhatsApp нависем, ҳамаша аниқ карда мегирем. ва дӯстони азиз, одамое ки дар навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед, дар комментари нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем, кӯшиш карда мошинои гуфтагишро ҷудо карда ба шумо пешкаш кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Toyota Corolla 1 механика. соли бори 2006 сол аст. ки сӯзишвориш газ бензин, мотори 1.5 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега соза ҳолаташ хуб. ҳуҷҷатҳои мошин мега то моҳи майя ҳуҷҷат дорад. утулам кардагӣ аст, балношам соз, диска свети сафед. Corolla 1. нархи мошина мега 48000 мегем, савдо мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. муомила савдош дар назди капоти мошина ба телефон савдо намешавад. оиди Toyota Corolla дӯстони азиз, шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои иловагӣ дар рақамҳои поёмда занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода ва арзона мекунам. касоне ки мошин, хона, замин, квартира, чизе ки барои фанори худ реклама кардан, дар рақамҳои болобуда 20 реклама мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Daewoo Tico свети сирх, камтар кор дорад. соли бори 1694 аст ки сӯзишвориш газ бензин, моториш 1.1, коробкаш механикаи мошин мега сода. дӯстони азиз, хайр дидесен дар навор мошин мақсад ки беруна нарӯшка кор дорад. нархи мошина дӯстони азиз, соҳибшон ҳамин хеле гуфтан монеан, хеле нарх қайд кардиан. нархи мошина 7999 сомон, ҳамин хеле монди қариб ки 8000 сомон, яъне ки хай бо муомила доштаем. ин мошин дӯстони азиз қарор дорад дар территорияи Душанбе. нархи мошина хай нагуфтем, рақамошо мондаги аст. агар касе ки мехара мабодо марамат метавонед ки занг то қасу михола мега, не ки муомила савдош дар назди капоти мошин марамат. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Avante светои сафед. соли бори 2009 сол аст ки сӯзишвориш дӯстони азиз бензин, газ, моториш 1.6 литр, коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега документ дорад, утул дорад. мошин мега ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка мега соза, ходовойшам сода дӯстони азиз. пӯшидагӣ мега надорад, кондитсионер, ях, печкашам дӯстони кумр алова. 4 электропакет, монитор, Android дӯстони азиз, задни камера, балнош соз, аккумулятор нав. нархи мошина мега 68000 мега, бисёр не камтар арзон мекунем, ки бисёр не дӯстони азиз. нархи мошин 68000 сомон аст, бо муомила доштаем. мошин дар шаҳри Душанбе, рақамошон аст мегафон. шахсоне ки мехарем занг занем, маълумоти пурраша гирем. хоҳиш ки лайкҳоро занед, наворо то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Daewoo Matiz. соли бори 1998 сӯзишвориш бензин, моториш 1.3 мехела дӯстони азиз, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, нархи мошина 15500 гуфтаам, боз арзон муомила мешавад. мошин қарор дорад дар тарафҳои пойтахт дӯстони азиз. акна медорам ҳуҷҷат дора надора нагуфтам дӯстони азиз, нархша 15500 мега соҳибош, бо муомила доштаем. касе ки маъқул аст, мақсад мехара, метавонед ки маълумоти аниқ ва пурраша аз рақамошон гиред. алиш балиш нагуфта, фақат суми холӣ марамат занг занед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст дӯстон, ки дар кузофи караван. соли бори 1994 сӯзишвориш газ бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
Do'stoni азиз, мошин мега солона ва якта крилиш краскаш мега до'стони азиз, капутуш хай дидесем, балонош мега 60%. Ай обши мошин расход дорад. Нархи мошина мега 18000 мегам, савдо муомила мекунем мега соҳибшо, мошин хай дар тарафҳои шаҳрае. Рақамҳо мегафони соҳибшо мондаги аста, ягон савол боша, ягон маълумоту иловагӣ дар ҳамин рақамҳо барома занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи дӯстон, Daewoo Leganze. Соли 46 2000 сол ҳастаи дӯстон ки сӯзишвораш бензин газ. мотори 1.8 литраи, коробка механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. Дӯстони азиз, мотор коробка мега созда, фақат ки документ утул мекунӣ. خب چون عزیز نرخ ماشینا 9000 سوم مودیان بو کنکرت ارزون میکنن. ماشین قرار داره در شهر، رقمشون موندگی است مگافون. راست که معلومات ماشین خیلی مثلا کم است، یکی سومی خولیه میگه سروشون ارزون میشه. ما میگذاریم با 11 ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی است دوستان که ماشین سوئیسکی چخیلی که در کامنتر بسیار خوش کردیم. واز 2107 سال 46 2000 سال سویش فرش گاز بنزین. мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мега сода 100% мега мерава мия хай камтар як чанд рӯз кор дорад, агар хоҳем мекунед нахоҳед ҳай мекунед мегардем. нархи мошина дӯстон аз 8000 сомон гуфтиан соҳибшон бу конкретна арзон мекунад барои харидоро. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстон аз мошин муомилаш дар назди мошин, яъне ки ба телефон савдо намешавад. ай мошино як ё солои нав нестанд. рақамҳошо мондаги марама занг занед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстон, бортавой, яъне ки Hyundai Porter. соли 46 2001 сол. мошин мега созаи мошини хай рабочие. нархша мега 45000 мегем, бо арзон мекунем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бохта. дӯстони азиз, мошини кория мега рабочие, ки сайстени вагон нест. нархи мошина 45000 сомон мондиан соҳибшон, бо арзон мешавад. рақамҳошо мондаги аст, маромат занг занед. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи дӯстон, Opel Astra F дар кузифи седан светои сурх. соли 46 1993 ҳастаи ки сӯзишвораш газ бензине, моториш 1.6 литраи, коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, ҳуҷҷат мега надорад. моториш мега кадагиае, бо хай камтар мелиш кор дорад. дӯстони азиз, устокати мега биё қабул кун. нархи мошина мега 15900 мудиан, ака ахирша мега бу хай рафта аз пеш бинен. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. дӯстони азиз, 15900 ҳамихел соҳибшон мундиан. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволҳои иловагӣ дӯстони азиз, фақат харидо дар рақамҳои поимдашон барома занг занед. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи дӯстон, Lexus RX дӯстони аз серияи соли 46 2004 сол ҳастаи ки сӯзишвораш бензине, мотори 3.5 литраи, коробка автоматаи, мошин мега соза хай ки мотори коробкаша рафта дӯстон аз пеш бибинад шуд, документош ягон чиз гуфтагӣ нест. иёра дӯстони аз главни ҳамин моторша якм, коробкаша, баъд кузовша ҳамеша рафта ҳатман бинед, харидоро бошед. агар нархша арзон мудиан, рафта бинед. нархи мошин 65000 сомони аст, бо хай қатиқчон гап мезанем. мошин дар шаҳри Душанбе, фақат илтимос конкретна харидоро дӯстон аз моторша 3.5 гуфтиан 2004 Lexus RX серияи светои асфалти свет. рақамҳошо мондаги аст, рақамҳои ватсап ва рақамҳои дасташо. илтимос фақат конкретна харидоро беҳуда норад накунед, алиш палиш не, фақат суми холӣ. метавонед мақсад рафта мошина бинед. дӯстон аз хоҳиш ки лайкҳоро занед ва ҳамон навори музаҳимот то видеои оянда.